Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Бошен ҳама вақт сарбаланди Хонаобод. Аэропорти Внуковода қарор дорем. Хостем ай нархи навои билет шуморо хабардор кунем, барое ки охири он видеом дар рости аэропорт амадед ва ракадоме ки тамошо карда буд, одди дар омадан ки ҷо дар регистратсия гузаштан дигаша фаҳмода будем ва бисёриҳо нависта буданд ки аэропорт Внуково ҳам хесёнка ки иншааллоҳ дар назар дорем, ҳаракат мекунем видеои ояндадан аэропорт Внуково камтарак оддӣ карда шумода фаҳмонем. ва пешай нарх навои билета гуфтан як чия шумода расонам ки вақте ки ай Тоҷикистон омадан билет мегирен, нафарҳое ки дилшон айхичон пурай, нафарҳое ки гражданствои Россияро дора, метавона ки компанияҳои российски хати мисол Урал ё ки ЮТР хати билет бигира, барое ки чемай Сомон Айрда арзонай. Он нафарҳое ки мисол дилан меган шояд виезмон кушода боша, шояд ҳуи гуфтем гапо риск када меянд, хубтараш самолети Сомон Айр хати бигира, барое ки российски компания дар ҳолате ки гардондан ва зурат надора. Сомон Айр боша вақте ки депортация ам бошен 100% билетона ва зурат мекуна. Ҳамин сархадам пассажири доштум ки гардондан шава билеташ 100% ва зурат шид. Мисол камтар қиматтаре, некем дар ҳолате ки проблема мешава хубтарай. ва чӣ гуфтанем, нарх навои билета шумода мерасонум. ай сабабе ки ая ҷиҳат ҳар сол наздики ида билет қимат мешава, ая ҷиҳат охири моҳда билетҳо қимат мешава. Билетҳо қимата ва фақат моҳи июна дар назар дорем. Июл арзонтара, кадоме ки барвақттар бигира хубтараш ва арзонтараш меғалта. Москва душанбе ай 13500 рубл то 17800 рубл. Москва клуб ай 11500 рубл то 13500 рубл. Москва Хуҷанд ай 10800 рубл то 12000 рубл. Москва Бохтар ай 11000 рубл то 15500 рубл. ва ай Тоҷикистон омадан душанбе Москва ай 21200 рубл то 28000 рубл. Клуб Москва ай 20000 рубл то 22200 рубл. Хуҷанд Москва ай 20500 рубл то 24000 рубл ва Бохтар Москва ай 21000 рубл то 25500 рубл. ва нафарҳое ки моро тамошо мекуне, фақат ай Москва ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Москва не. ай ҳама шаҳрҳои Россия ба ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон ва барои граница перескат карданам ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша, иншааллоҳ мегирем билетотона. нафарҳое ки меган барои граница перескат кардан, ҳозир ами ду шаҳр арзонтар галдеста. Армениям бигем уже 35-38 ки дига ҳеч кана мегира ин нархҳо. Ташкент туда обратно ва баъдан Қазоқистон арзон галдеста. ва вақте ки телефон мекунем, мисол наген ами числода туда обратно билет дар кора, биген арзонаш кадом числодай ва номерҳое ки мемонум 5693 бародаромона иншааллоҳ мебинанд, шумода маълумот мерасонанд. боқи паноҳи Аллоҳ сарбаланди Хонаобод боша. Ягон савол, ягон нофаҳмиё боша дар WhatsApp нависед, иншааллоҳ ҳаракат мекунем, ҷавоб гардонем. боше ҳама вақт.